ин асал боз чӣ кор мекарда бошад? салом тамошобини азиз, номи ман Асал, ман 8 сола мебошам. ин рӯзномаи ман аст ва ман дар ин рӯзнома ба шумо зиндагии ҳаррӯзаи худро нишон медиҳам. Ман ҳозир аз мактаб омадам, дарсҳои худро тайёр кардам, каме бо бозичаҳоям бозӣ кардам ва мехоҳам каме дигар дар берун бозӣ кунам. Ман шуморо бо худам мегирам, аниқтараш ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел ман дар берун бозӣ мекунам. Рафтем. Ана ман баромадам. Хунук будасту. Чикор кунам? Равам хона, равам. Беҳтараш меравам. Медонед чӣ? Берун чӣ хел хунук буд. Ман ях кардам. Чикор кунем? Чаро ин қадар хунук бошад? Охир Асал, ва ту ки гуфт ки ин хел пӯш? Ҳозир фасли тирамо ҳаст ку. Ягон чизи гарм пӯшидан дар кор. Чӣ пӯшем? Беҳтараш ҷайвонро мебинем. Рафтем. ҳозир ба пеши ҷайвон меравем. ана ин ҷайвони ман. инҷо либосои ман меистанд. ва фикрам инро пӯшам гармтар аст. не, ба шумо мумкин нест. ана дидед? ана акнун меравем ба ҷои худамон. ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел дуруст либос пӯшем. ана ин хел, лекин фикр мекунам ки остинош кӯтоҳ аст, хунук мехӯрам. барои ҳамин ман аз болояш инро мепӯшам. якуминро мепӯшем. ин хел беҳтар аст. вале агар костюм пӯшем, боз гармтар мешавем. ана акнун ман меравам ба мактаб. хайр. истед? охир ҳозир ман аз мактаб наёмадам. ой, аз хотирам баромадааст. акнун либосро кашидан дар кор. вале ба ҳар ҳол метавонед шумо дар мактаб ана ҳамин хел либос пӯшед. ҳозир як дақиқа истед. ҳозир 2 соат пас меояд. ҳама духтарон ҳамин хеланд. дер ояду шер ояд. Та-дам! ана ин тамоман гапи дигар. не чӣ хел зебо. ҳам хунук намехӯрем, остинояш ҳам дароз аст. мана акнун метавонем ба берун бароем. рафтем. истед. охир нахоб ба ҳамин либос ба берун бароям. худмо бозӣ мекунем ку. фарқаш чӣ? ба инам либосатро чиркин мекунӣ ку. бо ин либос метавонем ба меҳмонӣ равем. ба фикри шумо бояд чӣ пӯшем? ман медонам. дар берун бояд мо либосҳои озод пӯшем. барои мон бозӣ мекунем ку. ҳозир 1 минут истед. 1 дақиқа 1 соат пас меояд. Та-дам! Асал ин дафъа аниқ тайёр шуд. агар хунук хӯрем, метавонед боз инро пӯшед. болопӯши гарм ба мо ҳатман лозим мешавад. ана гарма как. ин намуди либоспӯшӣ либосҳои озод ном дорад. бо либосҳои озод мо метавонем озодона бозӣ кунем. дӯстони ман, имрӯз мо ба як баҳонаи ба берун баромадан 3 тарзи либоспӯширо аз худ кардем. биёед такрор мекунем. тарзи либоспӯшии аввал. ин тайёршавӣ ба мактаб буд. дуюм, ин ба ҷашну маросимҳо ва меҳмонӣ рафтан буд. сеюм, ин ба берун баромадан, ба мағоза рафтан, ба кӯча баромадан.
яъне ба боғчаам баромадан мешавад. Анакнун тамошобини азиз, мо меравем ба берун. Рафтем. шаб шудааст ку? асал шаб шудааст, дар берун чӣ кор мекунӣ? Кани зуд ба хона? Саёҳатамон нашуд. Боз ягон рӯзи дигар.